MC Maximum غریبی карантин салом алек ба ҳама бародарои муҳоҷир касе ки дар ғарибия дора ёди модари пири вирус намемона як рӯз ман хирсан бигардум равоама маҳкам киштак ман ёди фарзандам чанд сол буд надида будам но нигар миёд чара ҳар рӯз даимо гапзанӣ модар фармоша мара ки имрӯз миём ё пага ё ки фардои дига ҳами хел банда додам натонистам рафта хона и вирус омада дунёву ҳамара ларзонак модар ҳар рӯз дуо фарзанд биё сок саломат карантин ҷо маҳкам дило пири ғамҷид ҳар рӯз насиҳати модарҷон бачам як ҷо биши бачам беҳуда гардӣ накӣ и вирус шӯхӣ нест модар пули ту дакор нестай бачам аҷо нахез биши ҳамун ҷода фақат ёди аллоҳ ака ки дигар ғайри алло нест ҳичкан нигабони ту э мардум ай худо тарсе намаш ғазаби аллоҳ ай чӣ рӯзе ба сармон мия ҳамаш хости худо ай бояд мо ай худо тарсем не ки ай вирус ҳаромӣ зиёд чӣ десай даи ҳаёти имрӯз э мардум ай худо тарсе намаш ғазаби аллоҳ ай чӣ рӯзе ба сармон мия ҳамаш хости худо ай бояд мо ай худо тарсем не ки ай вирус ҳаромӣ зиёд чӣ десай даи ҳаёти имрӯз ва фурсати муносиб бо як хоҳиши як бародари мо акаи Сайфиддин ки дар каналаш конкурс гузарондесай дар конкурси мазкур мехостем ҳами конкурсам эълонтон кунем дар конкурси мазкур як Kia Rio, як Ford Focus, як Hyundai Solaris, як 014, як холодильник, як стиральная машина, 5 телевизори плазма, 20 соатҳои дастӣ, 20 телефони Redmi, 10 телефони Samsung A10, 10 Samsung A30 ва 10 Samsung A50. ҳамагӣ шумораи телефонҳо 50 дона. кадоме 10 билет мехара, яъне кадоме ай ҳама зиёдтар билет мехара, ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс як телефони iPhone 11 туҳфа карда мешавад. кадоме нафари диюм шидагӣ ки ай ҳама билети зиёд мехара, як телефони Samsung A51 ва ҳар нафаре ки 10 билет мехара 11 билет ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс туҳфа карда мешавад. маълумотҳои бештар оиди конкурси мазкур инамҷа давози рақамош меброя, рақамои WhatsApp-аш акаи Сайфиддин меганша, ҳамиҷада менависен, муроҷиат мекунем бо чӣ хел билет харидан дар кора, чӣ хел дар ҳамин конкурс иштирок кардан, бо ин нафар шумода хубтар мефаҳмона. ногуфта намуна нархи як билет 500 рубл. این برادرها در شهر مسکو جایگیر شدگان و میتونه با ای نزدیکشون صحبت کنه. خلاص همین بود نوار امروزه ما. کسی که با بیشتر میخواد سیلکای کانالی که کنکورس گذرانده سه در اپیسانی ذکر پیچیدگی در کامنتار ذکر پیچیدگی میدرویم در اونجا با بیشتر خبردار ای کنکورس میشیم. تقدیر خطا با 500 روبل بسنج. خیر بچه‌ها، پگاه برنامه لند ناویکا انتظار میشیم. خیر.